این ролик бо ёрии Adin XB сохта шуд. Дар вақти регистрация дар ҷои промокод Саидов нависед 5000 рубл ба шумо бонус медиҳад. барои ин бонусро гирифтан пурра регистратсияро гузарен, дашотон пил партоен. автоматики бонус ба шумо мегузарад. силкаш дар описиони видео. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали Душанбе шоу. ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. мошинҳои фурӯшихтонро дар номерои дар рӯи экрани WhatsApp ё Viber равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 145 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза беҳтарин мошинҳои бародаро ногзаронда то охирша тамошо кунед. дастгирии моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикротонро нависед. ҳамеша сарпарасти видеороликҳои мо як xbet мебошад. силкаш дар описиони видеои бародаро. я просто шумо дастгирӣ я бидроен чӣ гапаям ҷоя бо бубурен тамом. шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади қазоқистонро доранд, ман ба шумо тавсия медиҳам ки ширкати ин бародарамон Исматуллоҳ муддати дароз аст ки дар хизмати муҳоҷирон мебошад. мошинашон бо комфорти баланд, дорои вайфай бе пул. мабодо дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкиле пайдо шавад, ин бародаро худашон ҳал мекунад. номеро дар рӯи экран ва дар описиони видео. марҳамат, занг занед ва аз номи канали Душанбе шоу гап занед ва скидкаам дорад. ба шумо роҳи сафед хоҳонам бародарон. якум мошини фурӯшӣ Toyota Camry. соли бароришаш 2008. авиомотор dv4, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мултирул автопилот ҳамаша дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 69000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 475000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худтонро нависед. диққат бародаро, як патент ёфта шуд дар метро Бунинская аллея бо номи Бобоев Азимҷон Фозилҷонович. касе ҳамин бародарам мешиносад, бигенша ки хай ҳамин хело одам ёфтагиаша. ина номерои телефон дар рӯи экран. марҳамат, занг бизанен ё занг бизана соҳибаш. марҳамат, биёя бигира патентша. дуюм мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi. соли бароришаш 1996. авиомотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ. ҳуҷҷатош тамом шудагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархш бошад 8500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 58600 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Hatchback. соли бароришаш 1998. авиомотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% самбуфер задагиай. ду балони пеш навай, ду балони ақиб миёна. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархш бошад 22000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 151700 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ
ВАЗ 2107 соли бароришаш 2005 авиамотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ мотораш карбюраторай бародаро ҳуҷҷатош танировкаш то 2020 муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 15000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 103000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Toyota Camry 1 соли бароришаш 2004 авиамотор DV4 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош то ноябрай танировкаш 1 сола. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 60000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 413000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. шашум мошини фурӯшӣ Mazda 3 соли бароришаш 2005 авиамотор D коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 40000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 275800 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Vectra соли бароришаш 1996 авиамотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 22000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 151000 рубли русӣ мешавад. алиш мешавад ба ягон сечкаи прастои 94-95 сол бошад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Sedan соли бароришаш 1997 авиамотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ 5 моҳа ҳуҷҷат дорад. кондитсионер лук дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. нархш бошад 27000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 186000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ Hyundai Starex соли бароришаш 2003 авиамотор 3 коробка передачаш механик мотораш дизельный ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. як турбо запас дорад. як мотори нижни час падарка. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри нав. нархш бошад 22000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 151000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед.
دهم ماشین فروشی اوپل استراجی کاروان соли бароришаш 1999 авио мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархш бошад 32000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 220000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ёздаҳум мошини фурӯшӣ опел вектора соли бароришаш 1994 авио мотор 1.6 коробка передачаш механик кондитсионер электропакет дора 7 моҳ ҳуҷҷат дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар Московский област. нархш бошад 70000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 10150 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. дувоздаҳум грузовик газел ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархш бошад 30000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 206800 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед.